Конференция мекунем, бо чаша мекунем. Ки мисол дурӯғ мекунан, як каса ҳамин инсон мехеза, видеош мекунам, мисол ҳақша мебура, ҳамиҷа ҳами чӣ виновата ҳами одам? Ба фикри шумо ҳама ҳамиҷа бачаҳои калон, бачаҳои баақл. Охи ин ҳами савол ҳозир бес аввал ин савола ҷавоб де, ки ин ҳами Рамазону ма ҳар думон якем. Ирам қарз дора аймо, ма аю Абдураҳим қарз дорам. Ина ма Абдураҳим то 18 гуфтаистам, Рамазонам шумо и срокира гуфтаиста, ки ина майда майда метавад. А чӣ ба ки ма гуфтаистам то 18 метавам, шумо гуфтаиста, ки не. Нигоҳ ка, акай Муҳаммад, як савол дигар. То 18 та ҳамира мети та ин пула? О. Не, 18 меша, 18 меша, ту мақсад Абдураҳима. ҳамин пула мети? Абдураҳима, 100 чанд ҳазор дигаш мон дига? 108. Пули Лексус сафеда чӣ? Ира аввал нол кунем, баъд ушабо гап мезанем. Пули Лексус сафеда бо пули Лексус кабуд буд, ки осмон рафт. Оли аввал якта якта аввал ира гап занем, бо рӯзи 18 бо навхи конференция мекунем, бо чаша мекунем. Ту ҳами 18 дар кора буд мекунӣ? О. Кори ҳами Абдураҳима. О. Кадом 18? Ин ҳами 18 март. Ҳами 8 рӯз пас, а? Я ҳафта пас. Ина мақсад ҳами Рамазон. Не, ина Рамазон рӯз ки Рамазон ай қарз отказ накардеста, мега ки метам. Хайна марам отказ накардестам ку, марам нагуфтам ки. Не, ту мақсади ман чия, вақте мо тура занг задем, ту хеси, мисол, ту ки чи, ту мара допрос кардӣ, ман одамам, ягон чи нестам, мақсад. Ҳамара допрос кардӣ, хеси убоб, мисол исусу, акай Ҷамшед мо да шиноса, начальники убоб. Ана бо бародаро ҳастанд, мо да бародаро қадрдон ҳастанд, ака мо мақсад барои ту буда, мо одаморо заряжать намекунем. Яке о крайний случай шид, ба Ака Ҷамшеда бугу мара хушу мегад история мара. Не, фаҳмидам, охи не, мо ин ҳами ҳами хелайда, ин ҳами, например, ман мерам убоб, ина ман пага убоб мерам, мара ҳамаш мешиносанд дар дурун. Мумкин ман мақсад ина мерам, мегӯм ки ҳами одам ҳами хем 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 Абдураҳим шиносаям, мада шиносаям одам. Мегӯм ки не, хем қарздорам, аз чӣ меган мара? Я хеле одами ба фаҳм чӣ меган? Ҳами ҳамаи кор хелай ки ҳамаи кор под расчёти под маслиҳат айда, ина този хесай мақсад ора заряд. Ана ки чӣ ба пеш видео кардан ина мехем, мисол ма занг мезанем. Ина ту бо агар э ки брат, э брат, э брат. Гӯш кина, бо боша, агар мақсад на ба гуфти худат ягон варианти бо мақсад бо бугӯй ки занг бизанам, бо ина мо настатем, любой каса телефончо мебардорем. Инҷа як чи фарқ дора, акай Муҳаммад. Мисол ман айни акай Ҷамшед, мисол як тайми одам, мисол ҳамихи корши дига ман қарз дорум, не ки ай худат медонӣ ки ман инамиҷа мебурорум, медонӣ чанд та фактат мебурорум, ки мисол ту чанд одамо фиреб кардагӣ. Ма ягон